салом очаҷон, ин садои фарзанди раҳдори тост, ки аз ғарибиҳо ба гӯш мерасад. медонам имрӯз беҳтарин рӯзи зиндагият аст, рӯзи мавлудат аст, аммо ман дар беҳтарин лаҳзаҳоят дар барат нестам. худамро мард гирифтаму субҳ ба муносибати таваллудат табрик кардам. гуфтӣ ҷои ту имрӯзам дар хонаи ман холист. ғамгулӯямро бештар фишурд ва суханро ба дигар тараф кашидам. ва медонӣ очаҷон, пас аз оне ки гӯширо гузоштам, дарьё гиристам. азизтарин инсони рӯи замини оча, ба худо қасам, меҳрат беканор аст, муҳаббатат беканор аст, дилат бузург аст. то даме ки ман шаҳри ғурбатро ватан накардам, то даме ки дар фироқи шумо насӯхтам, то даме ки ҳиҷрат бо ғаму андӯҳаш, бо мушкилиҳояш бар сари ман борони дард нарехт, туи азизи дилро намефаҳмидам. оре, ман хеле сангдил будам. вақти видо аз ту ва роҳ сӯи дигар ватан мегирифтам, ашк чашмонамро мешуст. дуо медодӣ, овозат ларзон буд. мани такаббур ҳеҷ гап неоча, ғам нахӯр гуфта бепарво рафта будам. аммо бо чашмони гирён пушти роҳ маро гусел мекардиву гашта баргашта мебусидӣ. очаи ғамхору чашминтизорам. таги долони хона 2 сол аст ки роҳи маро мепоӣ. чашмакот хира шуданд, дилакат хаста шуда, аммо ҳар лаҳза дар намозат аз Парвардигор талаб дорӣ, то маро дар паноҳаш нигоҳ дорад. медонӣ очаҷон, мактаби ғарибӣ бароям сабақҳои сангине дод, вале ки аз ҳар сабақаш барои худ манфиате гирифтам. дӯстро аз душман ҷудо кардам, қадри туро донистам, қимати заҳматро фаҳмидам, қадри обу хоки ватанро фаҳмидам. очаҷон, медонам ки носипосиҳои маро мебахшӣ, зеро худованд барояд дили бузург ва пур аз меҳр додааст. зиёд ёдат кардам очаҷон, зиёд дӯстат медорам, зиёд мехоҳам оғӯшат кунаму зор гирья кунам. рӯзи мавлудат муборак бод очаҷони азизам.